Имшаб Channel. дӯстони гиромӣ идома дорад барномаи интеллектуалии шоми донишмандон ва имрӯз дар меҳмонии мо муқимҷон абдуфаттоев ва акси навбатӣ мантиқи ин аксро дарёбед. خب منطقی این عکس хуш این عکس زیبونیسا رستمова در آوانی کودکی хуш мӯяшон зард буда сар ва البته пӯсташон ҳам забт در جوانی موی زرد میشه دستم خب منطق با در کجاست мантиқ дар инҷо духтарак хандида истодааст. این نفر دختری حریف زیبونیسا رستمова که به تاجیکستان مهمان شده است و باز خنده تبسم در چهره همین دختر در دستش و کمان. در دستش کمان این میشود خندین کمان дар меҳмонии имшаб хандин камон оғоз мекунем. шом бояд ки бофароғат бошад. барои ин ки шом бофароғат бошад, интихоб бояд ки дуруст шавад. интихоби шумо ин аст барномаи имшаб ва ман бешубҳа метавонам гӯям ки интихоби шумо дуруст аст. муборис усмонов, барномаи имшаб оғоз мекунем чунар вақта бахши хабарӣ. муҳаммадҷон асадуллоев, ҷавони 24 солаи тоҷик, барои аз марг наҷот додани падараш зери теғи ҷарроҳӣ хобида 70% ҷигарашро ба ӯ бахшидааст. сокини ноҳияи восеъ абдурозиқ асадуллоев мегӯяд ки падари 54-солаашро, ки аз бемории ҷигар ранҷ мекашид, ҳамроҳ бо бародараш барои муолиҷа ба Ҳиндустон фиристонданд. табибони ҳинду баъди ташхис гуфтанд ки ҷигари падараш комилан корношоям шуда ва ба пайвандсозии фаврӣ ниёз дорад. онҳо гуфтанд ки агар ягон хешатон барои донор шудан розӣ нашаванд, беморро аз даст медиҳем. бародарам муҳаммадҷон, ки ҳамроҳи падарам буд, зуд мегӯяд ки ман донор мешавам. ҳамагӣ баъди 3 рӯзи ташхис амалиёти пайвандсозӣ анҷом дода шуда, муҳаммадҷон 70% ҷигарашро ба падараш додааст. ҳоло шукри худо вазъи падару бародарам хуб аст, мегӯяд бародари муҳаммадҷон. ин хабар шӯхиомез нест, на ин хабаре аст ки хосияти сиёсӣ дошта бошад, хосияти варзишӣ дошта бошад. ин хабар як хосият дорад, хосияти инсонгарӣ. ҳар як волидайне ки бешубҳа ба дунё мебиёрад фарзандро, нияту орзуҳои зиёд дорад ва ман фикр мекунам орзуи асосии ҳар як волидайн ин доштани фарзанди асил мебошад. фарзанде ки меҳрубон аст, самимӣ аст ва ман гуфта метавонам ки муҳаммадҷон асадуллоеви 24 сола, ки 70% ҷигарашро барои падари худ дод, ӯ бори дигар исбот намуд ки писар будан чӣ аст. ман ягон чизи дигар илова намекунам, танҳо қарсак мезанем и халос. аҳсан. хабари навбатӣ, дӯстони гиромӣ, дар мусобиқаи White Knight Global дар шаҳри Уфа, муҳорибачӣ аз Тоҷикистон Абдулҳомид Давлатов бар муқобили ҳарифи худ аз Федератсияи Русия Илнур Самигулин дар вазни 95 килограмм ғолибиятро ба даст овард. Абдулҳамид Давлатов рақиби худро дар давраи якум дар 1 дақиқаву 10 сония нокаут кард. айни ҳол барои шумо навори ин муборизаро мо пешкаш менамоем. худатон тамошо кунед ва мефаҳмед ки чӣ гап шудааст. тамошо кардед, фаҳмидед ва гуфтан мумкин аст ки бо Абдулҳомид Давлатов шӯхӣ кардан дар баъзе мавридҳо лозим нест. барои чи аллакай худатон фаҳмидед. дӯстони азиз, ин аст барномаи имшаб. мо имрӯз 1 сола мешавем. мехоҳам ки 10 ангуштамро нишон диҳам. умед бар он мебандам ки ягон рӯз ҳатман ман 10 ангуштамро нишон медиҳам, мегӯям ки мо 10 сола мешавем. вале имрӯз мо 1 сола мешавем ва имрӯз нафаре ки пайвастагӣ дорад бо рақами 1 меҳмони мо мешавад. мегӯед барои чӣ бо рақами 1? барои ин ки ҳаҷнигори рақами 1 ҷумҳурии Тоҷикистон Муқимҷон Абдуфаттоев моро ҳамроҳӣ мекунад. бо мо бошед. Имшаб. боварӣ доштам ки дар бораи имшаб мепурсед. рости гапро гӯям, маълумот дорам. собиқ ҳамкори ман Александр Алеников дар меҳмонии имшаб буд ва бисёр таъриф карда буд.
хай барномаи нағз. ман онҳоро дар меҳмонии худам интизорам, зеро онҳо маро ба меҳмонӣ даъват накарданд. хоҳиш мекунам мубориз ороиши мӯи сарашро ба ман монанд накунад, зеро аз муборизида ороиши мӯи сари дигарон ҳам чунин шуда истодааст. муваффақият барои шумо, яксолаги муборак бошад. Борис, привет тебе от команды КВН «Станция спортивная». Все в полном сборе. Вот 5 человек еще. Рассита, наш звукорежиссер, в руках айфон и записывает это видео специально для тебя. Борис, мы тебе как бы желаем всего хорошего, и чтобы ты знал о том, что есть люди, которые поддерживают тебя и верят в тебя, и будем думать, что все будет хорошо. Все будет очень хорошо. Давайте нашу. Давай, 3-4. салом алейкум тамошобинони телевизиони тоҷикистон. дар ин рӯзҳои гарми тобистон машқ кунед ва боз ҳам машқ кунед, мисли хуршед толибов. имсол хуршед камтар тамбалӣ кард, вале хуршедҷон, шогирди азизи ман, ту беҳтарин ҳастӣ. дар кӯчаҳо аксҳоят зиёд шудаанд. ин хусусияти хуб дорад, аммо камтар суратгир, бисёртар машқ кун. фаҳмидӣ бачем? яксолагӣ муборак имшаб. дар бораи хуршед бисёр ҳарф задем. яксолагӣ имшаб барои коркунонаш муборак бошад. меҳмони нағз доштед. ҳамватани ман сарояндаи хушовоз сароварданиам. хайрат камеди клаб накардед, зеро аллакай ба ман хабар доданд ки бисёр барномаҳои ба камеди клаб монанд ҳаст. шоми душанбе ҳудуди шӯхӣ ва ним чимчи ним шӯчӯ. дӯстон, ё шӯхӣ мешавад ё намешавад, ним килограмм мешавад, нимта тарбуз ва боз чизҳои дигар. хулас агар дар тоҷикистон камеди клаб карданӣ бошед, барандаи он ҳатман як нафар бояд бошад ва ин нафар ном дорад Гарик Мартиросян. барномаи имшаб яксола шудааст. дар ин сол дар зиндагии ман бисёр дигаргуниҳо ба амал пайваст. барномаи имшабро бо як духтарак якҷоя тамошо мекардам. ӯ Ирина Шейк ном дошт ва ҳангоми тамошои барнома футболисти тоҷик Нуриддин Давроновро писандид. хубтараш биёед мавзӯи суҳбатро дигар мекунем. дар имсол ман қаҳрамони чемпиони Аврупо шудам ва хеле шуд ҳастам. боз дастовардҳои дигар низ буданд. хулас имсол низ соли хуб буд барои ман. аммо намедонам ки Ирина Шейк барои чӣ ба назди Нуриддин Давронов рафтааст. охир имсол аниқ дар ҷодаи футбол соли Нуриддин набуд кӯ? мехоҳам маро низ ба барномаи имшаб даъват кунед. барномаи имшабро бо санаи фархонда, яъне як соли фаъолияти эҷодӣ табрик мекунам. рости гап ман таи 22 сол интизор будам ки Оскарро гирам ва меҳмони барномаи имшаб шавам. Оскарро гирифтам. аммо ба ҷои ман актёри тоҷик Абдукарим Машрабовро даъват намуданд. зеро сериалҳое ки Абдукарим дар он нақш бозидааст ба мардум писанд омадааст. ин филмҳои мо ки соҳиби ҷоизаҳои бисёр бонуфуз шудааст, ҳеҷ кас тамошо намекардааст. барои ҳамин ба наздикӣ дар филми Домоди замонавӣ 3 иштирок мекунам. нақши асосиро бозӣ мекунам, зеро Набиҷон Пирматов маро даъват намуд ва фикр мекунам баъди ин филм маро ба барномаи имшаб даъват мекунанд. салом алейкум, шумо Вера Брежнева? агар чашматон нағз кор кунад, магар намебинед ман Вера Брежнева. мо аз Душанбе омадем. имрӯз яксолагии барномаи иншаб ягон таманниёт мекардед? иншаб барномаи ҷолиб аст, барномаи хуб аст, вале сарояндаҳо кам, асосан духтарони малламӯй, яъне блондинка, ба монанди як нафари хушрӯй, яъне ман набудам. бигзор барномаи иншаб доимо шавқовар бошад, мухлисони зиёд дошта бошад ва маро даъват намоянд. Ургант маро чанд маротиба даъват намуд. мубориз навбати ту. имрӯз дар Тоҷикистон барномаи имшаб як сола мешавад. табрик мекунем. муваффақият. барномаи рангинтар. хушбахт бошед, зинда бошед, хушҳол бошед, сарбаланд бошед, хушнуд бошед, мамнун бошед, беғам бошед, пеш аз ҳама шукуфон бошед, пешсаф бошед, камгап бошед, хуб бошед. хулас бо имшаб бошед. муборак шавад. ассалому алейкум, мо аз телевизиони Тоҷикистон барномаи имшаб имрӯз яксола мешавад. чӣ хел нағз, шод ҳастам. рости гап намедонистам. агар медонистам ҳатман мерафтам. ман табрик мегӯям сидқан ҳар як нафареро ки барномаи имшабро дӯст медорад. аз мухлисони ин барнома оғоз карда то коркунони ин барнома ҳамашонро табрик мекунам ва ташаккур мегӯям ба роҳбарияти телевизиони Тоҷикистон. раҳмат ва боз ҳам раҳмат. бисёр раҳмат гуфтанӣ набудам.
3 бор гуфтанӣ будаму бас хай бинед ин тавр мекунем. Як бори дигар раҳмат аз нав мегӯем. Рафтем. Раҳмат. шом бахайр тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. Бо шумо Борис Усмонов. Ин аст барномаи имшаб ва вақт чунон тез мегузарад мегӯянд, воқеан ин чиз то як андоза рост аст. барои ин ки аллакай 1 сол мешавад ки барномаи мо ки ном дорад имшаб рӯи экранҳои шумо аст ва хушбахтона имрӯз гуфтаниро дорам ки мо ба ин санаи муҳим дар зиндагии барнома даъват кардем нафареро ки фикр мекунам бешубҳа соҳибкасби на танҳо дар соҳаи ҳаҷвнигорӣ балки дар соҳаи театр, кино, умуман он чизе ки пайвастагӣ дорад бо соҳаи эҷоди касбие ки бешубҳа хосияти актёриро талаб мекунад ман ҳисоб мекунам ва имрӯз бе ягон фикр мекунам ки таърифи зиёдатӣ бе ягон суханҳои иловагӣ шояд ин нафар ҳатто ба муаррифӣ кардан эҳтиёҷ надоранд. имрӯз дар меҳмонии мо Муқимҷон Абдуфаттоев, директори театр студияи Хандин Камон. бори дигар ассалому алайкум. ростӣ аз вилояти суғд фаҳмидам ки барномаи имшаб 1 сола шудааст. хуш омадем то ин ки шуморо табрик намуда бошем. 1 солагӣ муборак бошад пеш аз ҳама. ташаккур. хуб 1 сол аз як тараф як муддати хеле бисёр аст. аз дигар тараф нигоҳ кунед ягон 1 сол 1 сол 1 сол 1 сол. лекин барои барномаи шумо ки ман бисёр мухлис ҳастам тамошо мекунам беҳтарин барнома аст ва худо карда бошад ки шумо 100-солаҳо бошед. ман ташаккур мегӯям барои шумо ва ташаккур мегӯям пеш аз ҳама барои тамошобинони азизи мо ки пайваста новбаста аз ҳолатҳои гуногуне ки буданд зиёд буданд ҳолатҳо ин чизро фикр мекунам нафароне мефаҳманд ки дар ин соҳа ҳастанд ва ин соҳа наздикӣ доранд ва дар таркиби ин соҳа кор мекунанд ва гуфтаниро дорам ки як хабари хуш аст. Тақрибан як 4-5 рӯз пеш барномаи имшаб аз тарафи яке аз сомонаҳои расмӣ ва ҳамзамон сомонаи маъмул ва машҳуре ки ном дорад cw.topvideo.tj соҳиби сертификати махсус шуд. инам бошад сертификати сербирандатарин барномаи сол дар Тоҷикистон. беҳтарин аст. як қарсак мезанем барои якдигар. ҷои шубҳа нест албатта. ва фикр мекунам ин бевосита аз он ҳар боре ки шумо медароеду аз назар мегузаронед ин ё он навори моро ин барои мо аллакай як хосияти ҷамъи худро дорад ва маҳз ба туфайли тамошокунии шумо дар сомонаҳои интернетӣ мо ба ин то як андоза ҷоиза гӯема мушарраф гардидем. бале ман ташаккур мегӯям барои шумо ки дархости моро сараввал рад накардед омадед. ман хушбахтам ки яке аз аввалинҳошро табрик мекунам бале созмондиҳандагони барномаро ва гуфтанӣ ҳастам ки баъзан барномаҳоеро тамошо мекунӣ ки одам озод нест. инҷа барномаи имшабро тамошо мекунӣ як навгоние барои худат мегирӣ. сипас боз беҳтаринаш он аст ки саҳифаи фейсбук тамошо мекунӣ ва мебинӣ ки мардум фикру мулоҳизоти хешро дар он ҷо баён месозад ва гумон мекунам ки 90% ҳамин мардуме ки онҷо фикрашро баён месозад албатта дар бораи барнома ва дар бораи гӯем тарафҳои беҳтарини ин барнома онҷо баҳсу мунозираҳо ҳам мешавад. албатта ман худам ҳам ки даромада дар ин баҳсҳо ширкат мекунам ва ман гуфтанӣ ҳастам ки барномаи беҳтарин аст. беҳтарин барнома аст ва хуб фикр мекунам пеш аз ҳама суханҳое ки шумо мегӯед ин самимият доранд ва умед бар он мебандам ки ҳар як нафаре ки мегӯяд ки барномаи имшаб беҳтарин аст ин дар даруни нохунак нест. не албатта нағз гуфтан нағз аст. лозим аст. бисёри вақт кам мо шӯхӣ мекунем кам саволе ки бисёри нафарон мегӯянд ки масалан мегӯянд ҳаст ровии телевизион ҳаст ҳаҷвнигор масалан барномаи имшаб баъдан чанд барномаи дигаре ки пайдо шуданд ки чунин хосият доранд шояд шабеҳ доранд ин муҳим нест. муҳим он аст ки хосияти то як андоза ҳаҷвӣ дорад то як андоза на он қадар ҳам зиёд бале ба махсусан жанри ҳаҷвӣ дохил мешавад барномаи имшаб. масалан аз ёи шумо ровии барномаи масалан фарҳанги фароғатие ки то як андоза жанри ҳаҷвиро дар худ дорад аз ҳаҷвнигор бо чӣ фарқ мекунад? вақте ки шахс ровӣ мешуд назди камераҳо меистед пас шумо як андоза бояд ки аз чорчӯбае ки коргардони барнома барои шумо муайян сохтааст бояд ки набароед. вақте ки шумо ҳаҷвнигор ҳастед шумо аз чорчӯбае ки барои тамошобин лозим аст яъне ки тамошобине ки дар толор аст. хуб ҳар як барнома қатрае бошад ҳам ҳаҷв бояд ки дошта бошад чунки ҳаҷв як чизи сабук аст як чизе ки мардум тамошо мекунад. имрӯзҳо ба ман бисёр савол медиҳанд ки мухлисони ҳаҷв дар ҷануби кишвар зиёданд ё ин ки дар шимоле.
ман мегӯям мардум дар ҳама ҷо мухлис ки ҳаҷр ки ҳаст як хел аст вай ҳастанд нафароне ки дар ҳақиқат барномаҳои ҳаҷвиро дӯст медоранд ҳастанд нафароне ки барномаҳои сиёсиро тамошо мекунанд хай ин ба табу завқи шахс аст албатта баъзан ханда карда истода гап занидага бо беҳтарин мешавад хубтар мешавад баъзе ҳамон ровиён ҳастанд фикра гап мезананд ку дар ноҳияи ховалин боғча кушода шуд баъд аз он фикр мекунӣ ки хуҷозӣ чӣ хеле шумо гуфтед ягон ҳодисаи нохуш ҳодиса шуда бошад мегуфтед ё ки хайр азизон ҳозир маълумоти обу ҳаворо буд мана ҳамин чизҳоро тамошо мекунанд мардум моям тамошо мекунем баъд ман фикр мекунам ки ҳамин бача барои чӣ табаш иқадар хеле вай чӣ ба ин иқадар ҷиддӣ хона ба чӣ хел бошад ин бисёриҳо мепурсанд ки хона ба шумо чӣ ман мегӯям хона бам кӯча ба мо як хел баъзеҳо мегӯянд ку кӯча ба хандона ку хона ба гирёна гуфта лекин бояд ки шахс дар ҳолатҳое ки бояд ки ҷиддӣ бояд бошӣ ҳолатҳое ҳаст ки бояд ки ту ҳозир масалан корманди бедия моя кӯча ба ман кунад чӣ хел ҷиддӣ мешаведонам ту кора тури намегирад вай бояд ки салому алайкум ака монданашу дар кӯчаи садид мемурам шумо ба акаҷон ягон чиза ман хато накардам бошед як дуотед мо равем ҳавай кати таби ваям хуш туям меравӣ да агар хел хошу хаво бошад мегӯянд ки ҳаҷ умри одама дароз мекунад биёед механдиму дароз умр мешем албатта масалан оиди касби шумо ман то ҷое ки медонам челонгарият дар назар доред челонгар ман нафаҳмидам чунин касбам дорад челонгар албатта челонгар ман муҳандис технологи соҳаи нонпазӣ ҳастам беҳтарин кор аст бовар кунед таҷриба омӯзӣ ба ман вақте ки рафтам ҳамин хел буханкаҳои нону ҳамин хел мепухтем хай намедонам аз якта отвёрка буромад ҳамин хел чиз баъд гуфтанд ки хай бародар бо мардума ту чи накушӣ хай аста аста рафт мо баҳота мегузорем гуфтам муҳандиси соҳаи нонпазӣ ҳастам ман муҳандиси соҳаи нонпазӣ рост ин рост беҳтар мо оиди касбе ки шумо дар он муваффақ шудаед дар бораи он суҳбат мекунем кам пештар ки ман гуфтам дар даруни нохунак шумо футболист шумо муҳандис технолог шумо баъдан боз бисёриҳо мегӯянд ки варзишгоҳ барав футбол кун ман мегӯям охир ман равам ман худам тӯб барем лекин як чизи дигаро гуфтанӣ ҳастам ки ман тамошои футболро дӯст медорам соатҳои 3 шабам агар бозӣ гузашта шавад ман ҳамонҷо тамошо мекунам мебинам бисёр мехостам ки ана ҳамон комментаторое ки ҳамонҷо ҳаст Рональдо масалан фамилияшо Рамос хеле мекунанд дилам мехоҳад ки масалан гирим Собиров гӯяд Хайруллоев Уктамов Азамат хеле номое гирад агар баҳоям зӯр мешавад беҳтарин мешавад умуман як саволе аст саволи ҷиддӣ аст ба фикри ман ҷиддӣ аст касби шумо ки касбе аст ки шумо доимо нобаста аз оне ки шумо чӣ гуна таб доред нобаста аз оне ки дар зиндагии шумо айни замон чӣ гуна ҳолат аст бояд ки ба мардум шодӣ бахшед ба мардум шодӣ бахшед умуман тамоми ҳаёти худро ба ин чиз бахшидед душвор нест баъзан вақт сарчашма илҳом кам аст ин чизи тасодуфӣ нест ва ҳаёт хоҳӣ нахоҳӣ пастии баландиҳои худашро дорад лекин вақте ки дар кӯча масалан гирим во мехӯранду ягон латифа гӯедака гуфта мемонад ҳако вай одама ба умед ба ту чӣ мекунад хай мегӯӣ ки майлаш якта латифа ман барои шумо мегӯям як рӯз як занги телефонӣ шуд салому алайкум шуд ман гуфтам салому алайкум сардор мо аз кӯчаи фалондум як каса гирифтем чӣ кор кунем гуфт як каса доштем гуфт ман гуфтам хай сар диҳед гуфтам аку вая ноумед кара ман дигар телефон ба фуромади гуфтагим не вая вай аку телефон кар вая чӣ хел ноумед мекунӣ бо як зан телефон мекунад бегаҳӣ гӯшт гирифта биё вай писараша хаёл кардаст ман гуфтам чанд кило гирам гуфтам ки 1.5 кило гир гуфт майлаш гуфтам 1.5 кило хона бовардам телефон қати ҳамин хел шуд ман вай ноумед кард не дигар ҷо фуромадед намегӯям хай гап мешинам да хел хуш беҳтарин чӣ хеле ки медонед дар саҳифаи фейсбуки мо пеш аз даъват кардани ин мемон акс гузошта мешавад ва бисёри ҳаводорони ва мухлисони шумо навистанд саволҳои худро саволҳо бениҳоят зиёд буданд бе ягон таъриф бе ягон чунон зиёд буданд ки мо ҳатто то як андоза ба ваҷд омадем ки кадомашро интихоб кунем кадомашро не вале ба ҳар ҳол интихоб кардем саволҳое ки барои мо шавқовар буд
медонам ин камтар ноадолатӣ аст, вале ба ҳар ҳол мо саволҳоро интихоб кардем, ки барои мо писанд буд ва мо фикр мекунем, ки ин савол то як андоза ягон паҳлӯи нави шуморо барои мо, барои тамошобинон мекушонад. Шурӯъ мекунем. Шерзод Раҷабов, муқим шумо аз соли чанд ба саҳна аввалин бор баромадед? Савол аллакай нодуруст аст ба ҳар ҳол. Ва чӣ сабаб шуд, ки шумо ҳаҷнигор шудед ва тӯли чанд сол шуд номи гурӯҳро кӣ монд? ин нафар аниқ забони тоҷикиро хуб хондаанд. хуб, вақте ки ман дар техникуми саноати хӯрокворӣ шаҳри Исфара таҳсил мекардам, ин соли 89 буд, 1989. онҷа он вақт фестивали эҷодиёти халқ Бӯстон буд, то Андалеба Бӯстон буд. хуб, аз шаҳри Исфара бояд ки як саҳнаи ҳаҷвӣ бояд бошад. ин саҳнаи ҳаҷвиро омода сохтанашро ба техникум фармуданд. техникуми саноати хӯрокворӣ бояд ки аз ҳисоби донишҷӯён аз он саҳна эҷод кунад. хулоси гап, ман ки баъзан баромадҳо карда месудам дар техникум, интихоб кардам бачаҳоя сони як саҳначаро намоиш додем бо номи ронандаи таксӣ. хуб, пешкаш кардем, жюри ҳамон вақт пас аз оне ки суитаҳо мешуд охираш паёд баромада жюри баҳоҳоро мехонданд. хуб, саҳначаи ҳаҷвӣ ҳамаш 9 омаду саҳначаи ҳаҷвӣ 10 шуд. хуб, 10 ки шуд, ҳама қарсак заданд. ман баъд маҳалла ба хона ба омадам, ки як нафар муисафет амуҷа худораҳмати ҳозир нестанд, лави ҳамон ҳавз мешуданд, ҷое ки мегузашт Зарбахш ном дорад, ҳамуҷа ба нишастагӣ буданд. писари Абдумалик гуфтанд. баъд ман гуфтам, ҳа бобо тинҷӣ мегуфтам, ки ана акнун ту тамом. чӣ хел тамом? гуфтам, ки ана акнун ту артист мешӣ. гуфтам, баъд сари ҳамон гапашон ҷонаш будааст. хулас ҳамчун ҳаҷвнигор баъд мардуми шаҳри Исфара эътироф намудам. баъд гирифтем дар назди техникуми саноати хӯрокворӣ мо як дастаи ҳозирҷавобон ташкил намудем. ана ҳамин хел баъд театри мардумии шаҳри Исфара, баъд аз он ҷо маркази вилояти Сух шаҳри Хуҷанд омадем, театру студия таъсис додем. ин ҳамин хел рафт. хуб, номи ҳамин театру студия Хандинкамонро ман худам гузоштаам. ин чӣ буд? як барнома доштанд телевизиони вилоятӣ Рангинкамон ном дошт. Рангинкамон. унҷа ҳамин тамоми ҷабҳаҳои ҳаётро гуфта мегузаранд. аз ҳамон ҳаёти духтуро сар мекунанд, мактаб бачаҳоя. баъд ман гуфтам, хай биёед мо Хандинкамон, яъне ки ханда, як тери камон. ин ҳамин хел пайдо шуд ва хушбахтона мухлисонаша пайдо кард. ва ман як чизи дигарро гуфтанӣ ҳастам, ки биёед ман ихе таъриф накунам. саволи дуюм ба мегузарем. Сиёвуш Каримов ба мо менависанд, ҳамагон акаи Муқимҷон не Муқимҷон менависанд. ин бори дигар аз он шодат, шумо наздик ҳастед бо ҳамаи мухлисон. Муқимҷон, дӯсти азизи мо. Муқимҷон, оё падару модари шумо зид набуданд, ки шумо як ширинкор мешавед? оё фарзандони шумо мехоҳанд касби падарро идома диҳанд? ман падарам тракторист, тракторчӣ. вақте ки ман ҳамин саҳнаҳо баромад мекардам, дадам хай мегуфтанд, ки бачам ин корат иқа кор неде мегуфтанд. не хай хулас, вақте ки ман ҳамин баромад кардаму дар вилоят мешинохтагӣ шудам, дар худоро шукр мардуми бисёр мешинохтагӣ шудам, баъд худашон ман ба мавза ёфта медодагӣ шудам. ана ина агар гап занӣ бачам, мардум расо механдад гуфта. хуб, амихел рафтем. аз байни фарзандони ман ягон нафар ин касба. чанд фарзанд доред шумо? ман 4 фарзанд дорам. 4 фарзанд аз як зан. инаш мо аз ҳама маълумоти муҳимаш ҳамин буд. шумораи фарзандони, шумораи зан. агар ин соҳаи санъат ба рафтанӣ шавад, ҳама як бор дига бо мепурсам, ки бачам нақс фикр кардед ми шумо? чунки ин соҳае нест, ки унҷа масалан гирим дастам дилам кор кунеда, ба тамоми ҳастита мебахшӣ. ана баъд сони камтар мардум тия эътироф мекунаду мебинаду баҳо мегузарад. агар ту 15 такам кор кардан гирӣ, агар вай намешавад. ман ҳозир мана ин барномае гиред, агар шумо чанд қадар ташвиқ, ина як сол ина бинед, ки агар шумо ҳозир як дафтари умумие гирифта навиштаама доред, чандин дафтарҳо ба шумо пур мекунед ҳозир. як сол ба бебаҳс. хуб, ҳозир мана 14 сол шуд, худоро шукр. 14 сол дар театр студия Хандинкамон, бо 4 сол дига дар театр 18 сол шуд. 18 сол фаъолияти кории шумо. беҳтарин. Мирон Раҷабов ба мо менависанд, хушбахти зиндагиро дар чӣ ё дар кӣ мебинед шумо? ташаккури зиёд навистед. хушбахти зиндагия ман дар оилаи худам, масалан оилам, падару модарам сеҳатманду саломат ҳастанд. инаш як боигари ман аст. ҳар ҳафта як маротиба рафта вайҳоя хабар мегирам. боз хушбахтия ман дар касби дӯстдоштаи худам мебинам, ки масалан
дар театр вақте ки саҳарӣ мебиём ин хел мешада саҳар соати 7 ман мебиём як бор фаррошое мебинам нағз ба ки салом алейк мекунам фаррошохати зану шавҳари рус мо ба фаррош ҳастам инҷа ва вақти ҳамихе салом алейк мекунам как здесь всё нормально да всё нормально мегӯям ама зинаҳо кати мебурому утоқи корима мебиём унҷа як парранда дорам тӯти дорам тӯти александриец дорам ва анча калонакар хушбахтона 10 та калимаи омӯхтанаш дакор ва 2 та калима медонам калимаҳои чӣ биё сиё биё сиё ин дар бораи ки савол пайдо мешавад бо дастам нишон намедиҳам баъд мешинам якта аввал чой менӯшаму сипас мешинам як саҳнача менависам саҳнача менависам соатои 10 бо як бор дига мебиём мешинам камтар дига менависам ҳамихел тавлид мешавад баъд охир ба мераму маъқул ки нашуд бо зер мекунем як тугмача удалид мешавад лекин ҳаминаш ба ман маъқул аст ки ҳар боре ки ҳам утоқи кориба мебиём ҳамунҷа ман худобо сад шукр мекунам ки як илҳом мебиёд як илҳом мебиёд ва илҳоми кор кардан мебиёд соати 8:30-9 ба бачаҳо мебиём мешинем як саҳначаи ман рӯи кор мебиёрам ҳамроҳ ҳамона як бор бозӣ мекунем як хомбозӣ мекунем як хом чӣ мекунем агар маъқул ки шавад пас мо ҳамона кор мекунем ҳамон чиза байни 15-20 рӯз кор мекунем баъд як намоиш метиҳем як намоиш метиҳем як намоиши ҳамон як саҳнача дар чорабиниҳое ки зиёд ҳастанд як намоиш метиҳем агар маъқули писанд ки шуд баъд мегирем ҳамон дар асоси ҳамон саҳна бо кор мекунем ҳамон чиза лекин мардума хандондан душвор аст бале мардума хандондан душвор аст пайваста мубрам будани шӯхиҳоям ин кори душвор аст бовар кунед ман як чизе мегӯм имрӯз мардуми мо ахбороти зиёде дорад масалан интернет медорад телевизион ва шабакаҳои интернетӣ барои баровари мардум гап задан баровари вай шудан накор ҳамон чизе ки актуалӣ аст ҳама чиза гирифта каме шӯхӣ дароварда ҳамон чиза ҳар як шӯхӣ мегӯянд қатрае бошад ҳам ҳақиқат дорад бале агар аз ҳақиқат дур бошад вай чиз ранги афсона метобад бояд ки ҳақиқат ва наздик бошад ман тарафдори онам ки шӯхӣ бояд камакак танқид дошта бошад бале боз як чиз дигар ки ту шӯхӣ мекунӣ набояд ки аз чорчӯбаи анамо одаму одамгирӣ бароӣ фаҳмо яъне ки ба шахсият ба ҳуқуқҳои фитрии инсон дахолат кардан лозим нест бале ташаккур ман имрӯз танҳо гӯш мекунам халос фақат савол медиҳам гӯш мекунам дигар ягон чиз илова карданам лозим нест юсуф раҳмонов менависанд акои муқимҷон хайрият илоҳо сарбаланду шод бошӣ зидарду ранҷу ғам озод бошӣ саволи таманниётдор таманниёти хуб ман инро мондам саволҳоро интихоб накардем ки ягон чизи амиқ мепурсанду дигару дигар масалан хушбахтӣ чист ин савол муҳим аст ман мехоҳам хушбахтӣ масалан ман дар дигар чиз аст хушбахтии шумо дар дигар чиз аст хушбахтии сеюм нафар дар дигар чиз нафари дигар равшан ахмедов менависанд салом алейкум акои муқимҷон ба шумо кадом сарояндаи тоҷик бештар писанд аст навистан сарояндаи тоҷик бале имрӯз каме бошад ҳам ман дар бораи ҳофизо як чӣ мегӯям хуб ҳофиз ки шудӣ бояд ки оҳангам аз они худату матнам аз они худату ҳама чиз аз они худат набояд бошад вай бояд ту ҳамкорӣ кунӣ оҳанг ба ман бисёртар маъқул аст масалан фахриддини малик баҳром кам нигинабону барои чӣ кам хуб баъзан сурудаҳош маъқул баъзан ман ҳамаша номашона нагирам вақте ки чилба медораи мубориз баъд дигар ҳофизо бам гузашта рафтан мумкин да дигар ҳофизое ки бо жанри анъанавӣ дар он эҷро мекунанд ва саволи дигар мегузарем баҳром маҷидов муқимҷон шумо бисёртар тақлид аз санъаткорон мекунед оё ин фикри шумо буд ё се нуқта хуб баъзе ҳофизони мо маҷбур мекунанд ки одам ваҳоя тақлид кунад бале баъзеҳо мебароянд масалан гирем баландгояк ин хеле содааст суруд рафтагӣ ба ёдашон мебиёяд баъзан мо он ҳофизое ки машҳур ҳастанд тақлид мекунем барое ки баъзе хусусиятҳо хислатҳои аҷоиб доранд барои ҳамин мо тақлид мекунем хуб на танҳо ҳофизон балки тамоми он нафароне ки машҳур ҳастанд ҳаракат мекунем ки тақлид карда бошем агар тақлиди мо
монанд шавад, ман бисёр худамро хушбахт ҳис мекунам. ана тақлиди мо чӣ гуна? Тақлиди мо бояд ки ҳаҷвӣ бояд бошад, ҳаҷвӣ. Хуб, иззати нафси шумо намерасем. баъзеҳо тақлид мекунем, баъзеҳо хафаям мешаванд. баъзеҳо хафа мешаванд. агар ягон нафар маро тақлид кунад, ман хушбахттарин одам мешавам. шуморо? чунки на ҳамаро тақлид мекунанд. ол пайдо нашудааст чунин нафар. на ҳамаро тақлид мекунанд, бовар кунед. як масалан гирем ронандаи камазро ягон кас тақлид намекунад ку масалан. намекунад. чунки машҳур нест вай кас. бале. нафари дигар Абдураҳмон Қаландаров ба мо менависанд: мо мухлиси театр студияи Хандинкамон ҳастем. мехостем бифаҳмем ки кай дар Душанбе консерт доред, санаашро лутфан гӯед. бахшида ба ҷашни истиқлолият бояд ки охирҳои моҳи август як шоу барномаи ҳаҷвӣ дар ҳамкорӣ бо театри Оина. хуб, як барномаи бисёр ҷадиди калони бо якҷоягии театри Оина, бале? хуб, шавқовар аллакай. бояд ки баргузор гардад дар яке аз толорҳои шаҳри Душанбе. ман як чӣ гуфтанӣ, мухлиси шаҳри Душанбе беҳтарин мухлис аст, бовар кунед. беҳтарин мухлис. ана вақте ки ту агар вай ба маъқул бошӣ, гулдастаам мебиёрад. фаҳмсанед? гулдастаам оварда ҳамин хел месупорад. Фарҳод Вализод ба мо менависанд: муқимҷон, мо аҳли оиламон мухлиси ҳамешагии театр студияи Хандинкамон ҳастем. ба шумо бурдбориҳо орзуманд ҳастам. ташаккури зиёд ки шумо ҳастед. хоб, раҳмат. ташаккур. нафари дигар Муҳаммад Раҳматов: салом ба ҳамаи ҳамдиёрон. муқимако, шумо солҳои хурдсолии мо дар бозори Ворух кор мекардед ва бо суханҳои шӯхиомез ва шаҳдбори шумо бозор ба як ид ва маҳфил табдил меёфт. хулас мо мухлиси шумо кай ба Ворух ташриф меоред. бо арзи эҳтиром, мухлиси ҳамешагии шумо. шумо дар бозор чӣ кор мекардед? ба ҳайси фурӯшанда будем вақташ. ба ҳайси фурӯшандаи чӣ? ба ҳайси фурӯшандаи гӯем газворҳо. мо якта мардак ба чили ҳунар кам ку. ин ҳамаи ҳамватони шуморо бениҳоят дӯст медоранд ки ҳаракат мекунанд ки он тарафе ки он даврае ки шумо ташаккул ёфта истода будед, ҳамон давраро бисёртар ба ёди шумо биёранд. акнун бинед, деҳаи Ворух хуш обу ҳаво, хушманзара аст. як ҷои бисёр рангами варзоб аст. бале, беҳтарин. хуб, аммо деҳаи Ворух ба ман ҳар ҳафта рӯзи чоршанбе сафар мекардам. ҳар ҳафта рӯзи чоршанбе. рӯзи чоршанбе, бале. як чизи дигарро гуфтанӣ ҳастам ки то он даме ки одамизод, як инсон як сахт ба мерасад, ва ҳама корро бояд ки як бор фаҳмад худаша як бор. хуб, ман шофёрам будам. бале, шофёрам будам. акнун чӣ гуфтанӣ ман? мардак дар хотир доштааст, вай вақт вай кӯдак будааст. ки дар ҳамон ҷо шумо шӯхӣ мекардед, вале дар вақти фурӯхтани газворҳо шӯхӣ намешуд. шӯхӣ мекардед? як маротиба ронанда будему, як истгоҳ ба ронандаҳо ҳама ба навбат ош мекарданд. навбати ман шуд. хуб, ваҳо ҳама ош пухта метавонанду. акнун аз ваҳо кам намудан ман намефурад ку. метавонам ош пухта гуфтам. ҳамон маводи маҳсулоти оварда мондану мо рафтем набошад, баъд аз 1 соат мебием. хуб, хулас равғана дег ба партофтанаша ман дидагӣ будам. равғана рехтам. ҳавай гарм шуда дар мегифтагиша ман надидагӣ будам ягон бор. баъд яке дар гирифтам, дега гирифтам, дохили ҷойборро партофтам. хулас дега ку баъд аз равған дар гирифтан, дег даруну берунаш як хел мешудааст. баъд хаб нишастам онҷо ки ронандаҳо омадан, дӯстҳо омадану чӣ хел шуд ош? ош зӯр шуд гуфтам. чунон зӯр шуд ки худам хӯрдам ҳамаашро. кани дега ҷойбор бафтам. чӣ ба онҷо ба? хайр равған дар гирифт гуфтам. ягон кас бовар накард, бовар кунед. ягон кас бовар накард. рав оша биёре ку, оша тайёроша биёре. ман гуфтам не, маҳсулот мана инҷо шудааст. ҳамон рӯз анамон оше ки ҳарифона мешуд 10 сомонӣ буд, 23 сомонӣ афтид. ба ҳамон ронандаҳо ман ба оша мефармудагӣ нашудам. яъне ки 23 сомонӣ фаҳмо барои хуб, як хонава бояд ки меҳмонҳо биёянду. шавҳар гуфтааст: занак, ҳамин рӯз якта оши як ба як мепазӣ, меҳмонҳо мебиёнд. ако занҳо чӣ хел? меҳмонҳо мебиёнд. охир ман мастова кардаги бо дег монам. чанд коса мастова гуфтааст? 4 коса мастова, лекин гӯшташ нест. гӯшта бачаҳо чинда хӯрдан. шавҳар фикрост. гӯш кун. набошад меҳмонҳо омада мешинанд. ту тарафи ошхона ба амо кафгира дег бар задан гир. ман мегӯям ки ҳозир ош пухта шудааст. баъд яке шаваду як табақа партов гуфтааст. табақ ки шикаст, ман мегӯям ки меҳмонҳо ба як табақ оши як ба яка афтонда
نه مستوا پستوا بیار میگم همون مستوای میبری همش زور مصلحت پختگی همش زور یکی مهمان ها میبیان میشنن صحبت میکنن زنک گپ زنان شدگی کو یک بار کافکر زدن گفتش زنک ده آش پخته شده است یک به یک گفتش یکی بود است که آوازی شکستنی همین وها برآمده است دستت خوش شود همین یک طبق آش افتاند میگفتم زنش برآمده است نه کاسه های مستوا هفته گفتن همون با اینکه بسیاری وقت در حیات انسان باید که هر یک چیز فهمده بعضا فهمیده گیرد خوب است خوب بسیاری ها میگویند که کسب شما یک کسب بسیار سبک مسخره بازی میکنید میروید این خیر نه خیر من این خیر نه وای مسخره بازی کردم من وای آخر فهمیدن در کار یک ویش خواندن در کار یک چیز دانش آموختن در کار нафари дигар мо менависанд ёқуб муродзода чаро апаи гулбаҳор аз гурӯҳи шумо рафт саломат бошед беҳтарин саволе ки саволи мубрам аст бисёр нафарон интизор буданд ва худи ҳозир муқибҷон абдуфаттоев бори аввал ба финал ман ҷавоб медиҳам кӯтоҳ ҷавоб медиҳам кӯтоҳ ҷавоб медиҳам хост рафт азимҷон расулов ман медонам ки акаи муқимҷон дар ҷумҳурӣ ва мумкин берун аз он хеле машҳур ҳастанд ва аз ин ҳолат худатон ҳам нағз огаҳӣ доред саволи ман ба акаи муқимҷон чунин аст оё шудааст ки кори шумо ба ягон кас афтодаасту он кас шуморо нашинохтааст ва шумо барои худро шиносондан хеле кӯшиш кардед вале боз он кас шуморо нашинохт ҳамин ҳолат шудааст дар зиндагии шумо бале шудагӣ як корманди бозориши давлати автомобили мана ман кардам хуш ман акун вай кас мана мешиносад салом алейкум ака гуфтам ки ҳуҷҷато гуфт ман гуфтам ҳуҷҷато майнаш мана ҳуҷҷато ҳамин хел дид ҳуҷҷато ҳамин хел ҷиддӣ ва одам ҳамин хел ҳуҷҷатое дид вайшам дид инҷа ҳамин хел дид биёед гуфт биёед хуб ман аз қафояш рафтам гуфт онҷо гардиш ба шумо хато гаштед гуфт ман ҳоло ҳам боварӣ дорам ки ҳамин бозӣ карда шудааст ака гуфтам ман фаҳмидам онҷо ман дидам ки ҳамин хел знак буд онҷо узр да аз мо гузашт ака хай чи протокол ман гуфтам ака шумо маро нашинохед ба фикрам ман ҳамин хел одами машҳур шӯхӣ мекунам ака ман туи шинохта доштам гуфт беҳтарин ҳолат яъне чунин ҳолат тамоман нашудааст ки шуморо нашиносанд масалан тасаввур кунед ки як рӯз шумо мебаред ягон нафар шуморо дар кӯча намешиносанд чӣ гуна ҳамин ҳолатро қабул карда беҳтарин кор беҳтарин мехоҳед ки чунин шавад бале барои чӣ гӯед барои чӣ баъзан охир масалан як кӯча ба пойлуч буромдан хоҳед намешад мумкин неҳамаш мувофиқӣ аку ина нигоҳ кунед ин агар машҳуртарин шуда бисёр машҳур шавед тамоми одам шуносада инам як масъулият ин бояд ки ту бояд як тарафа ба нигоҳ карда гардӣ як чӣ кор карда гардида агар одамо нашиносад хай чӣ баъзан вақт кӯчаҳо масалан гирем мошин кати биёед мошинатон вайрон шавад вай одам шинохта мошини худаша дода мошини шумо кати кӯчаҳо монда рафтанаш мумкин вайда гузашта рафтан мегӯ лекин машҳуриям бисёр як масъулияти бисёр талаб мекунад барои ҳамин пештар мехостам ки машҳур бошам аллакай айни замон на он қадар бале вақти бозор ба меравед иное бинид мешад хачи бозор ба мебиёед як нишаста масалан гирем мақалан писта бошад писта хӯрдаи ино пистаям мехӯрд ман мегӯям охи моям робот нестим одам хуб ташаккур ситорабону асонаваро менависам салом ба меҳмони гиромии муқимако ассалому алайкум ситорабону агар имконияти бозгашт ба 10 соли пеш мешуд шумо чиро дар ҳаёти худ дигаргун мекардед нависта саволи зур додасем саволи беҳтарин мана намон навай намаш чи вай доруи навай очищение организм гуфтам аз амон тиянши гирифтам хӯрдаму хеле шудам фарбе шудед ин рост аст рост аст ин рост аст ман баъд ҳамон чиза намехӯрдам дар аввал ман медонам ки фарбе набудед не охи фарбе набудед баъд аз ҳамон хароб будам баъд аз ҳамон оғоз шуд ана ҳама чиз гармонҳо ба фикрам корашон тағйир ёфтанд боз акуяти дигараш пайдо шуд ҳозир марҳамат чой ин хароб мекунад ман гуфтам ман шумо ба чи майдончаи таҷриба саволи дуюми ин нафар шиёри шумо дар зиндагӣ навистам шиёри ман дар зиндагӣ ягон вақт аз тиянши дору нахаридаам не ягон вақт рӯафтода нашавам аз омаду ноомадҳои ҳаёт ҳозир бисёр расмият ба рафтааст камтар ноомад шавад агар тамом
زندگی نه این خیلی در کار نیست. باید که کمتر باز آینده به سال چشمی کشود که نگاه کنید آخه. بهترین. ها مثلا گیریم ماشینش اومده کمتر یک دیوار به زند تمام نه آخه وای ماشین هیچ گپ نی قفاش میزند پیشش میزند یانش میزند چی بله ماشین 10-15,000 دلار یک مردک از خانهش چهارآشیانه خانه به زندگی میکنه فرایدگر همسایش ماشین گرداگردی همون ماشینی خودش خیر خیر جولم خیر بوسه کارسوزده ماشینم خوش بالوناشم خیر جولم تمام حیو بعد پس همسایه تینجی میفته تینجی زدک شهادت نامه رانندگی گرفت خیر من گفتنی که بسیار چیزها رو افتاده نشه مثلا تلفنشون یک بار همه آنتنش گم میشد همون بام رو افتاده آدمو همون بام عصبانی آنتنش نی چی با آنتنش نی چی با آنتنش نی من بسیار میخوام که مردم خیلی رو تیز رو افتاده نشون بعد حیات من بسیار میخواستم که انا دروغگویی کم شود دروغگویی بله همین تلفن کردی اینو من آمدم من نزدت با من که دیسات من آمدم میفهمی که 150 کیلومتر دوری ببر давом метем ва дар инҷо дар охир ҳастанд ки баъли ҳунармандони хандинкамон сиҳат саломатӣ дарозумрӣ сарбаландӣ бурдборӣ ва тамоми хушҳоии ҳаётро таманно дорам навистам аз он ҷумла худашон мабстора бонува саломат бошанд умуман фаъолияти шумо ҳамчун рови дар тӯйҳо чӣ гуна аст о бовар кунед вақте шаби тӯй бале ҳозир тӯйҳо ҳозир дигар хел шудаги ҳозир дигар хел пештар масалан домод ин хел ранги сафедора мехел меистод ҷиддӣ да ва дилаш ба ҳамин хел гапор афзодаста ҳаёт адо занҷирбанд шудам ман тамом хайр гуфта меистод ҳозир духтаро ҳамин хел шудиям духтаром хел домодо ҳозир нехел духтаро ҳозир нехел шудиям хуб тӯйҳо чӣ хел тӯйҳо аҷоиб вай ҳозир мошинҳои ҳаракат мекунанд мошинҳои қиматбаҳо бошад якҷоба ман як воқеа дидам назди ҳайкал ба гул мондан اینها گشتند و رفته ایستند که جانچه داماد رفته با وای گوله گرفت یک دختره که من شما میگم واقعا وای داماد چه خیلی ماشین کی اومد بی ام وی قتی گفت ای من نمیبرم شوهر نمیکنم وقتش خرارابه کتی آدم توی میشودگی نیه بی ام وی کتی اومده باشد من توی نمیشم بودست مپت که بیام برآورده سوار شد وای بختت 100% نیه من بی رنگش چیکه با بازش رنگش چیکه سفید این نیه سیاه خب بکنم انا میخوام میکنن شوهر میمونند بعد بله بعدم میگن که برای چی شوهر نیست با یک کرته های سفید این خیلی دراز کلین خانش به در آمدگی کرته دوامش ولی نزد هیکل بود این من بعضا همین چیزا با حیران میشم شبی توی مثلا شبی باز مثلا گیریم عروس و داماد خوشبخت سخن سر میکنید هر دوش یادگیریش که صحبت کردن حال صحبت وقت میشه داخل توی تبریک کردن من بعد یک توی به همین شد این عروسی نازنین و دامادی خوش نکنام را گفته گپ زنم نخستنده بعد هم تیسدم عروس و داماد کنی گفتم کنی کجا بابا ها عروس و داماد نیستم گفتم که سنی عروس این شما اینجا گفتم همین توی های ناس پدری داماد مادری داماد پدری عروس مادری عروس میبرن رنگ همون طلبه هایی که آینه مکتب شکستگی مخکر میستم تو باید درباره و ها گپ زنی خوشبخت‌ترین پدر و مادر خدا کرده باشد که شما آینده نبیره دار شوید همین سخنای گپ میزنیم میدونید یه توی با پدری داماد آمد گفت برادر برنده شما میگفت من گفتم برنده من که میدونید چیکار میکنیم از هوا گرم اینجا داماد حاضر میبیاد با ونتیلاتور اینجا ماندگی داماد گفته سر است که قطعی عروس و همسنفای عروس و همسنفای داماد میرن کجا میرن؟ نزدی دریا با میرن اونجا خیلی چی میکنن اینها ما توی برده میگیریم ما حیران من گفتم چخیر توی برده میگیریم شما حافظ به نوبت میتید سخنهای تبریکی میشد من گفتم عروس و داماد کنی بعد چی میشد و ها اینجا گرم ده اینجا وای نی اینها نزدی دریا با میرن همونجا به اینها گذرانده میگیرن ما اینجا به میگذاریم عروس و داماد نیست درباره با ها گپ زدیم با خستم رفتم لوی دریا بهترین یوسف رحمانов می‌نویسم ثروت شهرت هنر کدومی از اینها رو دوست نمی‌دارید دوست نمی‌داری بله ثروت شهرت هنر ثروت گم دروغ میشه خوش بله این زمانه به بی ثروت گپ وای ندارد خوب این شهرت گم شهرت هم چی میشه هنر یکی از استادان میدونید چی گفته بودن
шумо аз паси пул надавед. пул аз паси шумо ҳамихе кунед ки пул аз паси шумо давад. ҳамиқа қафома нигоҳ мекунам нест. куҷо ба гаштааст ё гум кард мемана. яъне ба ин савол ҷавоб нест. сарват, шӯҳрат, ҳунар. Ки саволо додагӣ? як бори дигар такрар. Юсуф Раҳмонов. Юсуф. ман ҳамин Юсуфа бад мебинам. Юсуфа бад мебинам. Муҳаммад Сафаров менависанд. муқимҷон, шумо бисёр тақлид мекунед. боре шудааст ки шуморо задан ё дашном дода бошанд. Ки буд ӯ навистанд бо? Не. камтар хай телефон кати телефон мекунанд мегӯянд ки не ҳамин рӯз ту мо ё гап задӣ. такрор нашавад, фаҳмидӣ? манам бо гап нест ака мегӯям. илтимос бахшед. яке ҳолатое набуд ки сахт муташаннич буд? буданд ҳолатҳо. Буданд? лекин ман ҳозир намехоҳам дар бораи вай гап задам. чунки аз нофаҳмӣ буда асосан? аз нофаҳмӣ вам буду, лекин вай одаме ки дар бораи ҳамин чиз қатъи ман чӣ кард, вай кас фикр кардан ки мо вай касе масхара мекунем. лекин масхара набуд. вай одам машҳур будааст, дар бораи вай гап задем. бале. шод шудан лозим аст. албатта. хусрав абдураҳмонов ба мо менависанд. мехостам бифаҳмам ки агар акаи муқимҷонро Comedy Club Русия даъват мекард, розӣ мешуданд ё не? раҳмат барои ҷавоб. саломат бошед. не биёед хел нигоҳ кунем. ҳақиқат нигоҳ кунем. ваҳо кастинг гузаронда бисёр мардумашон бисёр ваҳо ҳеҷ вақт мои даъват намекунанд. лекин як чизе ман гуфтанӣ ки ана ҳамун ҳаҷвиҳое ки ваҳо мекунанд аз миён поён ба ман иқадар хоси мо нест. дуюмаш ин ки бар ҳамин обиҷон майдаҳак кривое зеркало барафтагӣ Петросян ба ана вай нигаҳ кунед, чандин ҳаҷвинавис барои вай ҳаҷв менависад ва вай баромад мекунад. худи хоси ҳавай масалан аз осиёи миёна меҳмон гуфте шуда, худи ҳамон рӯзҳо тарзи гуфтори ҳамин мардака навишта тайёр карда мечанд. хуб дар кор не даъвати ваҳо. даъвати ваҳо дар кор. ман бисёр мехостам ки ҳамин ҳаҷв гонорари шумо айни замон аз онҳо зиёдтар. не аз онҳо зиёдтар нест. медонед ман бисёр мехостам ки ҳаҷвнигорони тоҷик як зери якта бомба не бомб. хуб сарҷам шаванду аммо якта бомба кунанд. якта бомба кунанд. бале. худ бо театри оина лекин ҳаҷвнигорони мо якта намешанда. барои чӣ? инҷа як чи ҳаста, як чи. Чи ба ман вай ки якта мешавам? Чи ба? бале. яъне ки бо театри оина худи ҳозир шумо якта шуда истодаед? якта не, яъне ки як намоиш омода як намоиша мо омода мекунем. ман аҳсан мехоҳам, ман миннатдор ҳастам аз устод Убайдулло Раҷабов ки ҳамин фикра доданд ва ман бисёр мехостам ки дигар ҳаҷвнигорон ҳам якта шаванд. қувва дар якташавӣ аст. қувва дар аҳл будан. баъд ҳаҷвнависон сара мехоранд. ана инҷа ба инҳо ҷамъ шудан, биё дар якта меёба навиштати ҳамчи. якта менависад намегузарад, дута менависад, баъд яке мегузарад. баъд мо ҳаракат мекунем, ҳамо ҳаҷвнависам ройгон набошад да ваям вайша гирад да. ана ҳамихе расонӣ мо аста кор зӯр мешад. коргардон пайдо мешад, ҳаҷвнавис, муҳаррир пайдо мешад. ман бо он мардуме ки мегӯянд ки имрӯз завқи мардум паст шудааст, яъне ки ҳаҷвҳои бисёр кӯчагӣ шудааст. фикри ваҳоктиам ман розӣ. имрӯз ҳаст ҳаҷвнигороне ки камтар кӯчагӣ аст гапко. мо ҳеҷ вақт масалан гирем ранги ҳамон Петросяну чӣ намешавем, барои он ки ман ҳамунҷа хондам ки барои як Петросян зиёда аз 18 нафар менависанд. хай навиштагӣ чиз вай дигар аст вай. бале, ҳозир ман чӣ ки медонам, дар театри студияи шумо, ман дар фаъолияти шумо худатон коргардон, худатон сценарийнавис, худатон актёр, худатон ба саҳна андозанда, ҳамааш. ин аз як ҷиҳат хушбахтона, аз дигар ҷиҳат бадбахтона ҳамеша. бадбахтона ҳаст, барои он ки инсон наметавонад ҳамаи функсияро баробар иҷро кунад. бале, бояд ки ҳар як кор вазифа хо нохо, бале, дар яке аз функсияҳо костагӣ дида мешавад. инро мо хоҳемам нахоҳемам. ман ташаккур мегӯям барои шумо ва чӣ ки ҳама медонанд, шумо дар Facebook фаъолона мешинед. баъзан статусҳое менависам. бале, баъзан статусҳое ки аз зиндагӣ ҳастанд. бале, мо як акси шуморо пайдо кардем, ҳамин аксро барои мо шаҳр диҳед. дар инҷо муқимҷон Абдуфаттоев як барномаи дармон доштем. дармон. хоб вай барнома давомнокаш 23 дақиқа. ҳамин ман ҳайрон будам. 23 дақиқа шавад мегуфтанд ваҳо. 23 дақиқа. 23 дақиқа мешуд. инҷа ман дар назди фавораи назди қасри ҷавонони шаҳри Хуҷанд саршавии барнома ҳастем. ассалому алайкум мухлисони ҳаҷвуханда. ин як барномаи дармон тариқи телевизиони вилояти Сурд меҳмони хонадони шумост. гуфтагӣ гап пеш аз истеъмоли дору аст яншир. бале, ин костюм аз они худам нест. ин костюм маълум аст, бале. аз они шафёр ё аз нави ягон падаратон. ана ин аксро нигоҳ кунед.
ин акс аз барномаи консерти диса дидем одама зӯриша бинед ки тешаи навохта истода бале тешаи навохта воқеан ҳам қобилиятҳои мӯъҷизанок албатта албатта асбоби нав дӯстони гиромӣ яктор яктор ки дар дутор ҳам мумкин аст теша сохта шуда бошад албатта барои чӣ не ана ин акси Я, дига ассалому алайкум. ин ҳамон вақте ки мо чойхонаи дилкушо онҷо ба ташкил намудем хуш ин яке аз лоиҳаҳои шумо буд мо 4-5 барнома сабт кардем мои сафедон аскиячиён омаданд латифагӯиҳо омаданд бисёр як базмои хушрӯи ҳамонҷо баргузор гардид бисёр нағз ин аз ҳамонҷо хуб дар инҷо як акси дигар аст бале аксе ки муқимҷони ҷиддӣ дар фикри кимчи рақами 26 бинем рақами 26 барнома 26 дақиқа шавад наход ки ҳаётам инҷа мо фейсбукчиён сарҷамъ шудем як тарабхона ба ҳамҷо нишаста ман аз як тараф ҳамаша нигоҳ кардам хуш ҳаёт ба чӣ хелу фейсбук ба чӣ хел ҳамин одам гуфта ҳамхел нигоҳ карсодагии вақтам унҷа фаҳмо خب بعضا آدما در شبکه‌های اینترنتی خودشون چنان معرفی میکنند که حیات به وهای بهت نمیشناسه شما 100% زنده بود ریتریکا خب من بار دیگر خاطررسان میشم که امروز در میمونی برنامه امشب اجنگاری شناخته دیرکتوری کلی تئاتر استودیوی خندین کمان مخیب جان عبدالفتاحیف هستند امشب من بار دیگر تشکر میگم برای شما برای اینکه تشکر دوستی عزیز من راستی که دست خالی نآمدم دست خالی نآمدید البته از یاردمچی خواهش میکنیم همین یک شیرینی گوییم برای شما دوستی عزیز شیرینی برای ما خب این شیرینی است که در اینجا نوشته شده است که امشب یک سال با مبارز عثمانов دستی خالی نآمدم گفتم من درباره کار گفتم درباره کار من دیگه شیرینی رو شما و خودی حاضر خواهش میکردم که خیر یک سال که شد برای برنامه امروز جشن زادروزی برنامه گوییم خب من خواهش میکردم که شما همین شیرینی رو من برم ها البته بریده یک چشیده بینید مرحبا دوستان در این لحظه های تانتانوی کردی سرخ میگیرم دوستان بله انا بریدیم این اگه خوردم بازیم البته برای چی نیم بیا تقسیم میکنیم برابر میخوریم من هم تقسیم میکنیم باز انا اولی جناب اولی جناب کم تره اولی جناب انا بالازا بهترین بگذار این برنامه رنگ همین شیرینی همیشه شیرین باشد چی گفتید؟ بله با ما اشاره کرده شدن که در اینجا یک قوطی است که باید بیارن چی قوطی باشه؟ میبینیم بیارید بیارید در اینجا یک قوطی است از همه شبخوارشون است که رنگی تحفه میتابه دوزی؟ بله با قوطی اوباله نوشته شده است این از شرکت اوباله از نام منیره اسامова منیره بانو سلامت باشید رحمت شما تشکر میگم برای شما که در این روزهای ما رو فراموش نکردید منیره بانو مقیم جان عبدالفتاحیف رو فراموش نکردید شده ایستاده‌ایم شدیم شرقاس منیره بانو سلامت باش منیره بانو خواهری عزیز تشکر میگیم دقت برای ما داده شد در این روزی مهم بگذار زندگی ما مثل مثلا این پوفک و رنگ باشد البته رنگ باشد و دائما عید باشد در زندگی و همیشه در خاندان همه مردمی تاجیک گوییم انا همین برنامه امشب رو انتظار باشد همیشه بله من اینجا کلیتی ماشین چی هم بود از اونجا بعداً میگیریم میشه خب بنویسید سفید فقط اکنون دوست داشته من BMW سیاه میخواهد کمیسی دیگر دختر البته اینو بینید عجایب منیره بانو قم زند یک سالگی چونین سنه محتشم چونین سنه که این سنه بار دیگر با ما باوری رو میبیارد که ما باز هم خوبتر کار کنیم باز هم کوشش کنیم باز هم مهنت کنیم من نیز از نام تمام کلی سندوران میخواستم شما رو مبارز جان سازمان دهندگان رو اون نفرانی که پسی کامera ایستادن اونها رو تبریک کرده باشیم با همین جشن یک سالگی و خدا کرده باشد که 10 ساله و 20 ساله و 30 ساله و 40 ساله و 50 ساله و 60 ساله و 70 ساله و تا با نفقه با ما باشد من مینداری خیش رو سر اول با
муқимҷон абдуфаттоев мерасонам барои ин ки дар ин рӯзи фараҳ ҳамроҳи мо буданд. Ташаккур барои шумо. Саломат бошед. ва ман махсусан изҳори миннатдории хешро баён мекунам ба роҳбарияти телевизиони Тоҷикистон сараввал, баъдан ба роҳбари гурӯҳи эҷодии имшаб Дилафрӯз Раҳматова баён мекунам. Ташаккур барои шумо. Бале. Баъдан ба корсози барномаи мо Бузург Муҳиддинов баён мекунам. Як ҷавони воқеан ҳам доимо кор мекунад. Ту бузургӣ. Баъдан ба коргардони барномаи мо Ризо Хоҷаев. раҳмат ки шумо ин касро тоқат кардед як сол. ин касро тоқат кардед. Баъдан як коргардони дигари мо ҳаст Ҷурабек Зоидов. Ба ин нафар низ арзи сипос миннатдории хешро баён мекунам. ва барои ҳар як нафаре ки пайваста бо мо буданд, нобаста аз ҳама ҳолатҳо, нобаста аз он чизе ки буд набуд, муттаҳид ҳастем, мо кор мекунем. Ин танҳо оғози кори мо аст. бо мо бошед. Ин аст барномаи имшаб. Бо шумо имшаб буданд ду нафар: Муборриз Усмонов, Муқимҷон Абдуфаттоев. Телевизиони Тоҷикистон 19 июн соли 2016. Хайр. Имшаб Channel.